муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 деҳаи ғусар соли 1958 таъсис ёфтааст. ин муассиса бо мақсади таълими босифат ва рушди маънавии хонандагон таъсис ёфта то имрӯз ба таълим ва тарбияи насли наврас хизмат мекунад. таълим дар муассиса бо забони русӣ гузаронида мешавад ки ин имкон медиҳад хонандагон бо фарҳанг ва забони русӣ шинос шаванд ва дар оянда дар муҳити гуногунзабон фаъолият кунанд. дар муассиса 240 хонанда таҳсил мекунанд ки барои таълими онҳо 21 нафар омӯзгорон фаъолият мекунанд. ин нишондиҳандаҳо гувоҳи онанд ки ҳар омӯзгор ба зиёда аз 11 хонанда таълим медиҳад ки ин барои таълими индивидуалӣ ва диққати бештар ба ҳар як хонанда мусоидат мекунад. Ребята, внимательно слушайте. Сегодняшняя у нас новая тема по труд и рисованию. Какой тема у нас сегодня написана? Молодцы, ребята. Давай сейчас какое время года у нас? Весна! Очень красивое время года, да, весна, да? Давай назовите мне весенние месяцы все. Молодцы, ребята, 3 года, весенние месяцы, март, апрель, май. Да? Весна, ребята, самая очаровательная, самое красивое и самое веселое время года, да, среди время года, да, ребята? На прошлый урок я вам дала задание, чтобы на этот час у нас будет тема про весна. Скоро мы празднуем мамин праздник. Пусть все готовят букет цветов для мамы. Кто готовит, пусть показывайте мне. Молодцы, ребята, молодцы. Мамочка, ты тоже маленькой была и любила бегать, и цветы рвала, и играла в куклы. Ты, мамочка, да? Цвет волос какой был у тебя тогда? Значит, буду так же мамочкой и я. Разве оставаться маленькой нельзя? Свою маму я люблю, утром рано поцелую, очень крепко обниму. Угадайте, почему я открою свой секрет, лучше мамы в мире нет. Мама ласкает, солнце согревает, солнце, как и мама, лишь одна бывает. Мама, я тебя люблю, очень крепко обнимаю, дорогой, позови, счастья я тебе желаю. Моя мама лучше всех, я люблю ее за улыбку, за доброго, мама, солнышко мое. Мама, так тебя люблю, что не знаю прямо, я большому кораблю дам название мама. муассиса бо синфхонаҳо ва синфкабинетҳои муосир таъмин мебошад. синфхонаҳо бо тамоми воситаҳои зарурии таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад ки барои гузаронидаи дарсҳои самаранок кӯмак мерасонад. ҳамчунин китобҳои дарсӣ барои ҳамаи синфҳо дастрас мебошанд ки ин имконият медиҳад ки хонандагон бо маводи таълимӣ хуб шинос шаванд. мақсади асосии муассиса ин таъмин намудани таълими босифат ва рушди маънавии хонандагон мебошад. муассиса кӯшиш мекунад ки муҳити мусоиди таълимиро фароҳам оварад то хонандагон на танҳо донишҳои назариявӣ балки малакаҳои амалиро низ касб кунанд. ман раҷабзода омина оқил хатм кардаи ҳамин муассиса ҳастам ва дар ҳамин сол ба ҳамин муассиса ҳамчун таҷрибаомӯз ба кор омадам ва соли 2021 тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик бобоҷон ғафуров дохил шудам. толи ҳамин сол аст ки ман дар ин муассиса ҳамчун таҷрибаомӯз фаъолият карда истодам ва бисёр омӯзгороне ҳастанд ки омӯзгорони пуртаҷриба дар рафти корам ба ман кӯмак мекунанд, маро дастгирӣ мекунанд. ман миннатдории худамро ба инчунин ба маҳмудова озода, эшонқулов мусафоқул, мухбилова зеварой, бобоева мавҷуда ки шогирди он кас ҳастам, миннатдории худро ба ин омӯзгорони пуртаҷриба баён мекунам ва аз кори худ бисёр ман фахр мекунам, чунки омӯзгорӣ ин касби аз ҳама беҳтарин аст. барои он ки ҳамаи шахс омӯзгор, яъне ки аз пеши худ ягон кас ягон чиз намешавад. ҳамаи шахс омӯзгори худро дорад, яъне ки мо кор ба дунё меоям, омӯзгор чашми моро бино мекунад.
таъсиси муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 дар деҳаи ғусар на танҳо барои рушди маърифатӣ балки барои рушди иҷтимоии ҷомеа низ аҳамияти калон дорад. хонандагони ин муассиса метавонанд дар оянда ҳамчун шаҳрвандони фаъол ва масъулиятшинос ба ҷомеа хизмат кунанд. ман омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 20 деҳаи ғусар ҷамоати лоиқшералӣ маҳмудова озода ҳастам. муассисаи мо 1958 ташкил ёфта шудааст. дар ин муассиса 240 нафар хонандагон ва 21 нафар омӯзгорон ба хонандагон таълим ва тарбия медиҳанд. мо дида истодем ки ҷаноби олӣ ғамхории мо шуда маоши омӯзгорон ва дигар коркунони муассисаҳои таълимӣ ва донишкардаҳои миллиро маоши онҳоро ба 100% баланд бардоштанд. мо бояд дастгири давлат ва ҷомеа бошем. хонандагонро бо рӯҳи озод ба хизмати ватан, халқ, модар тарбия намоем. дар ноҳия ягона муассисаест ки таълим бар забони русӣ гузашта истодем. хонандагони мо бо русия ҳамкорӣ наздик доранд. дар олимпиадаҳо ва дигар ҷамоматҳо иштирок намуда ҷойҳои хеле хубро ишғол намуданд. дар соли хониши 2023-2024 12 нафар хонандагони хатмкардаи муассисаи мазкур синфи 11-ро хатм намуданд. аз онҳо 10 нафарашон ба донишгоҳҳо ва донишгоҳи миёна дохил шуданд. 2 нафарашон онҳо ба корхонаҳои шахсӣ, яъне ба корхонаи дӯзандагӣ ба кор рафтанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 дар деҳаи ғусар бо таълими босифат ва муҳити мусоид барои рушди шахсии хонандагон намунаи хуби муассисаи таълимӣ мебошад.